аз замони ба хоки украина ҳуҷум кардани русия дар маҷмӯъ 2000 сарбоз ва сокини мулкии украин бо боздоштшудаҳои рус табдил карда шуданд. ду зани украин ки яке корманди ихтиёрӣ ва дигари табиби ҳарбист ба амрико кӯчида саргузаштҳои худро нақл карданд. аз 6 субҳ то 10 шом нишастан ё хобидан иҷоза набуд. бояд қадам мезадам ё меистодам. як дафъа сахт монда шудам. пеш аз соати 10 рафта каме дар рӯи ҷогаҳ дароз кашидам. маро ба замин партофта латукуб карданд. ҳамеша доду фарёди мардону занони шиканҷашуда меомад. людмила ҳусейнова соли 2019 дар вилояти донецк баъди шикояти сокинон барои тарафдориаш аз украина боздошт шуд. 3 соли дигар дар як боздоштгоҳи донецк ҳамроҳ бо ҷинояткорҳо нигаҳдорӣ мешуд. ман назди занони ношиносе мехобидам. яке касали сил дошт, дигаре ҳам бемор буд. дар замин шикофие буд ки бо як пора латта пӯшонда буданд. ин ҳоҷатхона буд. ҳамин шикофӣ ҷойи обозӣ ва зарфшӯӣ ҳам буд. октябри соли 2022 ҳусейноваро бо зиндониҳои зан иваз карданд. апрели соли 2022 табиби ҳарбӣ Анна Олсен дар Мариупол тахминан 1000 маҷрӯҳро нигоҳубин мекард. вақте бригадаи ӯ таслим шуд, чандин моҳ дар зиндони Оленивка дар минтақаи ишғолшудаи Украинӣ ва баъдан дар зиндонҳои Таганрог, Курск ва Белгороди Русия буд. Найгірше було в Таганрозі. Таганрог бадтарин ҷой буд. онҷо мо бо фишори азими равонию ҷисмонӣ рӯбарӯ шудем. фишор ва шиканҷа. Тиску, а ще й тортур. русия чандин бор талаби расидагӣ ба шикоятҳо аз шиканҷаву бадрафторӣ бо зиндониҳо ё эътирофи ҷиноятҳои ҷангӣ ё шиканҷаро рад кардааст. Москав инро хабарҳои дурӯғ меномад. вале Анна Олсен мегӯяд ҳолатҳои фаровони вайрон шудани эъломияи Женева дар бораи муомила бо асирони ҷангиро шоҳид шудааст, мисли шиканҷа, адами ёрии тиббӣ, бадрафтории ҷисмонӣ ё маҳрум кардан аз хӯрок. ҳоло Анна ва Людмила мехоҳанд як ҷараёни ҳуқуқии байналмилалиро ба кор андозанд, то ки украиниҳои мулкиро аз асорати русҳо озод кунад. За Женевською конвенцією эъломияи Женева имкони табдили зиндониҳои низомиро пешбинӣ мекунад, аммо барои ғайринизомиён чунин муқаррароте нест. які також знаходяться в полоні. дар сурати эҷоди як механизми қонунӣ ҷони мардону занони зиёде аз асорат наҷот дода мешавад. он ҷо зиндониҳое ҳастанд ки 2 ё 4 ё 5 сол баъзеҳо аз шурӯи ишғолгариҳои русҳо нигаҳдорӣ мешаванд. мақомоти украин мегӯянд то поёни соли гузашта 3400 украин ки 40% ғайринизомӣ мебошанд дар асорати русҳо буданд.